Hyundai Elantra солаш 2008. Мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, мани оиначаҳош кнопочный регулировка мешавад. Мани коробкаш механик, монитор дорад, CD плеер дорад, кондиционераш кор мекунад. Пробегаш 141 000 километр. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ин мотораш чанд ака? Мотор 1.6, сӯзишвори бензин, расходаш 7 литрда 100 километр мегардад. Ман чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 57 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 550 45 01 01. Honda CR-V солаш 2007, 8 моҳагӣ мебошад. Мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, CD плеер, борт компютер, мультирол, климат-контрол, автопилот ҳамаш ҳаст. Ин дута сиденье пеш обогрев мешавад, хеле ки дида истодед. Боз сиденьёш ин ҳолати салони қафои мошин. Боз люкам дорад. Мотор 2.4, 4 ВД, сӯзишвори бензин. Ман чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 135 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 700 78 88 92 801 01 54. Hyundai Sonata солаш 2010. Мошин вагонӣ мебошад. Ин намуди берунаш чӣ хеле ки дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон ҳозир барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, мани оиначаҳош кнопочный, коробкаш автомат, дута сиденьяи пеш обогрев, монитор, CD плеер, борт компютер, мультирол, автопилот. Мани сиденьяш лифт, чӣ хеле ки дида истодед, сиденья лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Бомаш панорама мебошад. Чӣ хеле ки дида истодед, бомаш панорама. Мотор 2, сӯзишвори бензин. Ман чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 105 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 778 88 92 778 88. Toyota Fielder солаш 2006. Мошин вагонӣ мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, пробегаш стоп сам аст, бинед. Пробегаш 215 ҳазор километр. Ман ҳолати салони мошин. Ман инҷа коробкаш автомат мебошад, CD плеер дорад, старт стоп, 4 электропакет, кондиционер, климат контрол, аэробаг, релош лифт. Ман ин ҳолати салони мошин бисёр хуб. Ин ҳолати салони кафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвори бензин, расходаш 8 литрда 100 километр мегардад. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 78 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 996 96 92 918 48 92 92. Hyundai Avante солаш 2007. Мошин вагонӣ мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин ҳолати балон. Намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ман ин оиначошам кнопка киде. Пробегаш 178 ҳазор километр. CD плеер дорад, борташ компютер, климат контрол, мультирел, коробкаш автомат. Ин дутта сиденияҳои пеш обогрев. Чӣ хеле ки дида истодед? Сиденияҳои пешаш обогрев. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин боз люкам дорад, чӣ хеле ки дида истодед. Мебахшед. Мотор 1.6, сӯзишвори бензин, расходаш трассава 6.5-7 литр, дохили шаҳр то 8 литр сӯзишворӣ мехӯрад. Чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 71 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 909 77 66 69. Hyundai Sonata солаш 2011. Мошин вагонӣ мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин. Чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҳолати балон. Ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, яъне оиначаҳош кнопочный, коробкаш автомат. Яъне ду сидени пеш обогрев мебошад. CD плеер дорад, борташ компютер, мультирел, климат контрол. Пробегашо мефаҳмем. Пробегаш 220 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лифт мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Қафошон электропакет, сиденьяи қафошон обогрев. Бомаш чизе ки дида истодаед, панорама мебошад. Мотор 2, сӯзишвори бензин. Ман чӣ хеле ки дида истодаед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 90 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 795 25 25. Chevrolet Cruze солаш 2009. Мошин вагонӣ мебошад. Хеле ки дида истодед, бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад. Ин намуди берунаи мошин, ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, мани оиначаҳош кнопочный, коробкаш автомат, монитор дорад, бортош компютер, CD плеер дорад, мултирол, центр замок. Бисёр дар ҳолати хуб. Пробегаш ҳозир мефаҳмем чӣ қадр пробегише. Пробегаш 62 000 километр. Пробег 62 000 километр. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳош кожаный мебошад, бисёр дар ҳолати хуб. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвори бензин. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 795 25 25. Салом алейкум, тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ. Инак мо дар ҷои дар шаҳри Душанбе қарор дорем. Дар мошинбозори шаҳри Душанбе дар ҷои фурӯши Старексҳо қарор дорем. Ҳозир аз нарху навои Старексҳо барои шумоҳо то ҳадди имкон маълумот медиҳем. Навор барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайк мондан, обуна шуданро фаромӯш накунед. Hyundai Starex солаш 2002. Ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мана ин ҳолати балони мошин. Мана ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад. Пробегаш 356 000 километр. Ин ҳолати салони пеш, ин ҳолати салони қафои мошин. 6 нафар, 7 нафар ҷои нишаст дорад. Чӣ хеле ки дида истодед. Мотор 6 силиндра, сӯзишвори газ, газаш заводской. Расход чӣ қадар ака? Расходаш 17 та газ киди 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 901 700 166. Мошин навбати мо Starex, солаш 2002. Ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҷои мусофиркашон. Ду электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад. Пробегаш 272 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Мотор 2.5 турбо, сӯзишвории дизел. Расход чӣ қадар яко? 8 литр. Расходаш 8 литр мебошад, 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 905 507 700 905 507 700. Hyundai Starex, солаш 2001. Ин чӣ хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин. Ин ҷои мусофиркашониш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 319 ҳазор километр. Ман ин ҳолати салони мошин. Мотор чанд? Мотор 3, сӯзишвории газа, сӯзишвории газ. Мотор сборный мебошад, вагонни парохтагӣ, мотори нав парохтагӣ. Расход чӣ қадар? 65 мегардад. Расходаш 10 та 65 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархаш чанд буд? 30 та бо арзон мешавад. Нархи мошин 30 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 976 76 65. Nissan Serena, Nissan Serena, солаш 99. Мотор 1.6. 4 мебошад, мотораш 1.6. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин ҷои мусофиркашон. Чӣ хеле ки дида истодед ҷои мусофиркашон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Ду тарафшанда дар ҳаст, ҳам аввал тараф, ҳам ин тараф. Дохили салон ду электропакет, центр замок, коробкаш механик, CD плеер дорад. Пробегаш 249 ҳазор километр. Ман ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Кушодагӣ мебояш? Мотораш чанд ако? Мотораш 1.6. Мотор 1.6, сӯзишвориш чӣ? Сӯзишвори газ, бензин. Сӯзишвори газ, бензин ҳар душам кор мекунад. Расход чанд та газ? Расход 100 та. Расходаш 10 та газ ки 100 километр мегаштааст. Ман ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Ман ин запаскаш пешаш ба ҷо мешавад. Мотор дарун бе мана. Нархи мошин 18 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 907 80 86 68 917 17 31 15.